салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотӣ ва таҳлилии ҷанбасти ҳафтаро аз телевизиони Сафина манзуратон менамоем. Дар студия Манучер Маҳкамов. ахбори рӯз, рӯйдодҳои ҳафта ва дастоварди бахшу соҳаҳои алоҳидаи хоҷагии халқи мамлакатро чун ҳамешагӣ барномаи иттилоотии таҳлилии ҷанбасти ҳафта манзури шумо бинандагони азиз месозад. Ибтидои ҳафта аниқтараш 29 апрел дар мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд хонум Одил Рено Басо раванди татбиқи лоиҳаҳои аз ҷониби Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд маблағгузоришаванда дар соҳаҳои гуногуни иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар, хусусан дар таҳкими низоми молиявӣ, рушди бахши хусусӣ, соҳаҳои нақлиёт, энергетика, обтаъминкунии аҳолӣ ва беҳсозии сифати хизматрасониҳои коммуналӣ баррасӣ шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти бонк барои робитаҳои пайваста ва судманд давоми 30 соли ҳамкорӣ сипос гуфта, таъкид доштанд, ки мо сатҳи имрӯзаи ҳамкориамонро бо бонк баланд арзёбӣ менамоем ва ҷиҳати ноил гардидан ба ҳадафҳои олии рушди кишвар аз он умедвориҳои калон дорем. Дар робита ба таъсири манфии омилҳои беруна ба баъзе нишондиҳандаҳои макроиқтисодии Тоҷикистон ва дастгирии тобоварии иқтисодиёт ба таҳдиду хатарҳои имрӯза, пеш аз ҳама ҷалби бештари сармоя ва идомаи раванди ислоҳот зарур шумурда шуд. таъкид гардид, ки ҷудо намудани маблағҳои грантию имтиёзнок аз ҷониби шарикони рушд барои дастгирии раванди ислоҳот, буҷети давлатӣ ва татбиқи лоиҳаҳои афзалиятнок дар маҷмӯъ ба устувории рушди иҷтимоиву иқтисодӣ боис мегардад. мусоидат ба пешрафти бахшҳои саноат, кишоварзӣ, истихроҷи маъданҳо, рушди инфрасохтори шаҳрӣ, алалхусус низоми таъминоти оби ошомиданӣ, хоҷагии манзилию коммуналӣ, рақамикунонии соҳаҳои мухталифи иқтисод, ҷорӣ намудани технологияҳои сабз, инчунин маориф ва муҳоҷирати корӣ аз самтҳои дигари ҳамкорӣ номида шуд. Дар рафти мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафҳо гуфтугӯи судманд анҷом доданд. 30 апрел дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Олжас Беткеновро, ки ҳафтаи сипаришаванда бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф оварда буд, ба ҳузур пазируфтанд. ҷонибҳо вазъи кунунӣ ва дурнамои рушди ҳамкории кишварҳоро дар соҳаҳои афзалиятноки тиҷоратию иқтисодӣ, бахусус энергетика, кишоварзӣ, нақлиёт, молиявию бонкӣ, сармоягузорӣ, маориф, фарҳанг ва сайёҳӣ муҳокима карданд. Дар мулоқот маҷмӯи масоили дӯстӣ ва ҳамкории Тоҷикистону Қазоқистон баррасӣ шуд. Уважаемый Олжас Абаевич, приветствую вас в Таджикистане. Еще раз искренне приветствую вас. Рад нашей встрече. Поздравляю вас с назначением на должность премьер-министра. Желаю вам успехов в государственной деятельности. Стратегические партнерства наших стран динамично развиваются по всем направлениям. Расширяются торгово-экономические и культурно-гуманитарные связи. Мы тесно сотрудничаем в области безопасности и в других сферах взаимных интересов. Дальнейшее укрепление взаимоотношений с Казахстаном является приоритетом внешней политики Таджикистана. Сегодня я хотел бы обсудить с вами их состояние и перспективы. Желаю вам приятного пребывания на таджикской земле. Глубоко уважаемый Эмомали Шарипович, в первую очередь разрешите поблагодарить вас за радушный прием, за возможность быть принятым вами. Позвольте передать самые наилучшие пожелания и приветствия от президента Казахстана Касым-Жомарта Кемелевича Токаева. Пользуясь случаем, хотел бы выразить вам благодарность за оказанную братскую помощь в связи с масштабными паводками в нашей стране. В Казахстане высоко ценят ваш личный вклад в становление и развитие наших отношений. Мы рассматриваем Таджикистан как
надежного стратегического партнера и союзника. Между нашими странами не было и нет никаких неразрешенных вопросов. Все решается в духе союзничества и братства. Весьма символично, что именно в год 30-летия установления дипломатических отношений между нашими странами в прошлом году состоялись два ваших знаковых, очень важных визита в нашу страну. Декларация о союзническом взаимодействии открыла новую веху в летописи двусторонних отношений. Беспрецедентные по масштабу Дни культуры Таджикистана в Казахстане стали очень яркой страницей в нашем культурно-гуманитарном сотрудничестве. Мы уделяем очень большое внимание развитию торгово-экономического сотрудничества между нашими странами. Вами и Касым-Жомартом Кемелевичем поставлена задача по наращиванию товарооборота и доведению его как минимум до $2 миллиардов, то есть двукратное увеличение. И мы с таджикскими коллегами, с таджикским правительством будем над этим очень предметно работать. Мы придаем особое значение предстоящему государственному визиту президента Казахстана в Таджикистан. Готовимся к нему, чтобы он стал действительно очень таким важным, содержательным. در زمینه دستور و سپارش‌های به واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و دستگیری و غمخوری‌های حکومت مملکت جهت برطرف‌سازی و پیشگیری خوف حادثه‌های طبیعی در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان گروه‌های کاری تشکیل گردیده کارهای ساحل مستحکم کنی، تازه نمودن دریا، کانال و سرپرتاب‌ها و دیگر تدبیرهای پیشگیری کننده جریان دارد. چنین کارهای ساحل مستحکم کنی در موضع‌های خوفناک حدود شهر کولاب نیز آغاز گردیده در این سمت تدبیرهای ضروری عملی گردیده ایستاده است. شرح بیشتری موضوع در گزارش همکاران ما. با مقصد برطرف‌سازی و پیشگیری حادثه‌های طبیعی و عملی نمودن تدبیرهای ساحل مستحکم کنی در موضع‌های خوفناک شهر و دهات کولاب در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کولاب جلسه کمیسیه حالت‌های فوق‌العاده با اشتراک نمایندگان ریاست کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان و رهبریت شهر برگزار گردید. گفته شد که هدف از برگزاری جلسه مذکور پیش از همه آمادگی همه تشکیلات و مؤسسه‌ها جهت پیشگیری نمودن خوف آفت‌های طبیعی بوده. در ادامه عاید ساحل مستحکم نمایی و دیگر تدبیرهای پیشگیری کننده موضع‌های خوفناک نقشه گذاری کرده شد. طبق نقشه چاره‌بینی‌های تصدیق گردیده در شهر و جماعت‌های دهات کولاب دوام هفته اخیر وابسته به مستحکم نمودن ساحل دریاها و سیل‌پرتاها با سهام‌گذاری و تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کولاب کمیسیه حالت‌های فوق‌العاده تشکیل گردیده با جلب تکنیک و مکانیزم‌های کاری و دیگر موادهای ضروری تامین گردیده کارها با سرعت و صفت خوب جریان دارند. طبق معلومات‌ها در شهر و دهات کولاب 32 موضع‌های آسیب‌پذیر و 6 موضع نهایت خوفناک موجود است. همزمان گروه‌های کاری تشکیل گردیده در قطعه‌های معین فعالیت خویش را خوب به راه مانده. خاک و گل و سنگ و شغلی در نتیجه بارشات باران و آمدن سیل جمع شده را از داخل کانال و دریاها و جویبارهای کوچه و محله‌ها توسط تکنیک‌های پراقتدار کاری تازه نموده خوف حادثه‌های طبیعی را برای دوره آینده از این قطعه‌ها برطرف کرده ایستادند. در حدود شهر کولاب 32 موضع‌های خطرناک خوفناکی است که در اونجا اهالی زندگی می‌کنند. از همین 32 موضع‌های خطرناک 6 موضع یعنی که نهایت خطرناک هستند که یکی در موضع دریاچه کولاب دریا، موضع سوی دیونا سوی شورک سوی و سوی زیرکی و اینچنین در خود موضع یعنی که پل فرودگاه که این زمان ما قرار داریم گروه‌های مخصوص با رهبری رئیس کمیسیه حالت‌های فوق‌العاده شهر کولاب سفربر کرده شده، یعنی که مشق غیر نقشه‌ای وابسته به پیشگیری آفت‌های طبیعی به راه مانده است. با مقصد پیشگیری خوف حادثه‌های طبیعی مخصوصاً آمدن سیل از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کولاب میان اهالی منتظم کارهای فهماندهی گذرانیده می‌شود. نتیجه چنین اقدام‌ها است که ساکنان محلی نیز در تازه نمودن کانال و جویبارها طریق حشرهای دسته‌جمعانه سهم‌گذاری می‌نمایند. عین حال در موضع‌های خوفناک جماعت شهر و دهات کولاب از جمله تازه نمودن مجرای دیوانه‌سوی در محله خط راه
5 техника, дар деҳаи сангпари ҷамоати деҳоти зиракӣ тоза намудани селпартов ва ҷӯйборҳои обрав 4 техника, ҳамчунин дар мавзеъҳои дигари ҳудуди ин ҷамоат дар назди пули мошингузари самти фурудгоҳи байналмилалии Кӯлоб барқарорсозии кӯпрук ва баровардани сангу шағал 8 техника, дар маҳаллаи Суғдиён тоза намудани канали панҷосиёби боло тариқи ҳашарҳои дастаҷамъона 3 техника, дар ҷамоати деҳоти Кӯлоб деҳаи Лағмон 2, дарёчаи Кӯлоб гузоштани тахтасангҳои оҳану бетонӣ ва ба роҳ мондани корҳои заминӣ дар ин мавзеъ 6 техника сафарбар гардида, дар ин самт корҳои муайян гардида бо сифати баланд идома доранд. имрӯз дар шаҳри Кӯлоб дар 6 мавзеъи осебпазири хавфнок зиёда аз 30 техника ва механизмҳои муҳандисӣ сафарбар гардида корҳои сӯмустаҳкамкунӣ дар мавзеъи хавфнок идома доранд. бинобар сабаби оне ки дар шаҳру деҳоти Кӯлоб минтақаҳои осебпазир аз сел зиёд мебошанд, зери таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта пайваста барои пешгирии хавфи ҳолатҳои фавқулода кӯмак расонида мешавад. кӯмаки навбатии раҳбарияти олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири кам намудани хавфу хатарҳои ҳолати табиӣ селу обхезӣ дар минтақаҳои хавфноки шаҳри Кӯлоб 200 адад тахтасангҳои оҳану бетонӣ дастрас карда шуд. имрӯзҳо вобаста ба номусҳои домадани боду ҳаво дар миқёси шаҳр ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб вилояти Хатлон корҳои соил барқароркунӣ ва соил мустаҳкамкунӣ идома ёфта бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастури супориши роҳбарияти кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз қисми ҳарбии кумита ба шаҳр ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб аз ҷумла ноҳияҳои Балҷивон, Темурмалик, Восе ва шаҳри Кӯлоб тахтасангҳои оҳану бетонӣ ҷудо карда шуданд ки барои васлу насб кардани дар минтақаҳои хавфнок дастрас карда шуданд. бо мақсади бартарафсозию пешгирии хавфи ҳодисаҳои табиӣ ҳукумати мамлакат тадбирҳои муҳиму саривақтӣ андешида дар асоси дастуру супоришҳои мушаххас гурӯҳҳои корӣ ташкил гардида дар мавзеъҳои зарардида ва минтақаҳои хавфнок корҳои соилмустаҳкамнамоӣ, тоза намудани каналу дарёҳо ва селпартоҳо, инчунин дигар чораҳои пешгирикунандаро роҳандозӣ ва амалӣ намуда истоданд. дар амалисозии нақша чорабиниҳо, бартарафсозӣ ва иқдомҳои пешгирикунанда мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳо, сохторҳои гуногун ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Хатлон ва шаҳри Кӯлоб фаъолона саҳмгузорӣ намуда истоданд. айни замон вобаста ба пешгирии хавфи ҳодисаҳои табиӣ ва соилмустаҳкамнамоӣ, дастраснамоӣ ва гузоштани тахтасангҳои оҳану бетонӣ дар мавзеъҳои осебпазир ва ба роҳ мондани дигар тадбирҳои муҳиму барқарорсозӣ дар шаҳри Кӯлоб бо маром идома доранд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи иттилоотии таҳлилии ҷанбасти ҳафта. оилаи Файзовҳо дар деҳаи ситораи ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор яке аз оилаҳои намунавӣ мебошад. имрӯз ки дар мамлакат маъракаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ идома дорад, ин оила тасмим гирифт ки фарзанди панҷуми худро ба хизмати модар ватан гусел намояд. гусели Шаҳром Файзов дар саҳни ҳавлияшон бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар сохторҳои дахлдор дар фазои шодию нишод баргузор гардид. оилаи Файзовҳо таҳти унвони ватан ҳарчи гӯяд адо мекунем фарзанди панҷуми худро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон зери савту навои карнаю сурнай гусел намуданд. дар саҳни ҳавлии ин оилаи ватандӯст сокинони деҳаи ситораи ҷамоати деҳоти Навобод бо ифтихор аз ҷараёни гусели Шаҳром Файзов иштирок ва суханронӣ намуданд. мо фахр мекунем ки ҷувонмарди мана Файзов айдаҳаи мо ихтиёран ба хизмати модари ватан меравад. мо ҳамамон дуогӯи ин ҳастем, шукри ватана мекунем ва шукри тинҷи амония мекунем ва шукре ки раҳбари давлат яъне ҷаноби олия мекунем ки имрӯз дар давлати мо тинҷи амония аст, фарзандомон ба ихтиёран ба хизмати ватан мераванд, боз ватани моро чи ҳимоя мекунанд. бо ин кор мо ифтихор мекунем.
боиси қайд аст ки фарзанди сеюми ин хонадон ҷамшед файзов дар яке аз қисмҳои ҳарбии қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон адои хизмат карда истодааст. Шаҳром Файзов бо тавсияи бародари худ тасмим гирифт ки ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил гардад ва ба модар ватани худ хизмати шоиста намояд. бо мақсади иҷрои фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон оиди ҷавонон даъват намудани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ усули деҳа ба деҳа барои монда шудааст. имрӯзо чӣ хеле ки ба мо шоҳид аст аз ҷониби оилаи Файзовҳо панҷумин фарзанди худро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон сафарбар намуда истодаанд. мо дар оянда ҳамин хел кори фаҳмондеҳии тарғиботӣ ташвиқотиро усули деҳа ба деҳа барои монда ҷавононро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон сафарбар намуда истодаем. воқеан ҳам теъдоди чунин ҷавонмардон дар мамлакат сол то сол зиёд мешавад ва амсоли ин ҷавонмардони сарбаланди тоҷикро мебояд ба ватан содиқона хизмат намуда барои ҳимояи марзу буми сарзамини аҷдодӣ бо ҳушёрию далерӣ ва мардонагӣ омода бошанд ва онро чун гавҳараки чашм ҳифз намоянд. дар заминаи татбиқи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ҷиҳати ба роҳ мондани пардохти ҳамаи андозҳо бо ҷоҳои давлатӣ ва дигар намудҳои хизматрасонии давлатӣ Амонатбонк тадбирҳои муҳими соҳавиро амалӣ кард. иқдоми шароит фароҳам овардан барои анҷоми пардохтҳои ғайринақдӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат роҳандозӣ шуда раванди татбиқи ин усули пардохтҳо таҳти назорат қарор дорад. гузориш аз шаҳри Конибодом. дар шаҳри Конибодом иҷрои фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ки 22 июни соли 2023 ба имзо расид ба рушди ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дар мамлакат такони ҷиддӣ бахшид. таҷрибаи давлатҳои пешрафта бозгӯи он аст ки густариши низоми ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ яке аз омилҳои рушди босуботи иқтисодиёти миллӣ ва низоми молиявии мамлакат маҳсуб ёфта. барои таъмини шаффофияти амалиётҳои молия ғанӣ гардонидани буҷети давлат, пешгирии омилҳои коррупсионӣ ва коҳиши таъсири омилҳои инсонӣ нақши бениҳоят муҳим дорад. тибқи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам пешвои миллат аз 1 августи соли 2023 дар тамоми ҳудуди шаҳри Конибодом хизматрасонӣ ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда шудааст. аз тарафи филиали рақами 30 бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Конибодом ҳамаи ташкилоту муассисаҳо ва идораҳои давлатӣ инчунин ҷамоатҳо низ бо посттерминалҳо бо пуррагӣ таъмин карда шудааст. гузариш ба пардохти ғайринақдӣ ба сарфаи вақту хароҷоти иловагӣ муштариён мусоидат менамояд. бояд дар назар дошт ки минбаъд пардохт намудани хизматрасониҳои давлатӣ танҳо ба таври ғайринақдӣ ҷараён мегирад. пештар ҳамаи андозкунандагон дар бонкҳои барои супоридани маблағҳои андоз дар бонкҳо бо навбат меистоданд. якум барои ҳамаи ин ба навбатистиҳо аз байн рафт ва дар ҳамаи дар шаҳри Конибодом 6 ҷамоату деҳотҳо мавҷуд мебошад ки дар ҳамаи ҷамоатҳо нуқтаи амонатбанд яъне маблағ қабулкунӣ барои андоз ва дигар пардохтаи ҳатмӣ ҷорӣ карда шудааст ки ҳамаи андозкунандагон дар он нуқтаҳо маблағҳои андозро пардохт менамоянд ки мо ҳаррӯза назорат аз барои пардохти андозҳои ғайринақдӣ аз тарафи нозороти андоз бурда шуда истодааст. инчунин аз тарафи банкҳо яъне амонат мобайл ё ин ки аз ҳама банкҳо карти телефонӣ бо телефони шахсияшон низ андозкунандаҳо метавонанд маблағҳои худро ворид кунанд. яъне аз ҳама осонӣ яъне аз ҳама мушкиле ки бартараф шудем бенавбат яъне бо тариқи телефони мобилӣ пардохт намудани маблағи андоз мебошад. дар тамоми ташкилотҳо, марказҳои саломатӣ, мағозаҳо ва шабакаҳои барқ ба таври ғайринақдӣ аз ҳамёни электронӣ ва кортҳои бонкӣ пардохт карда мешаванд. дар ҳамаи марказҳои саломатии шаҳрӣ ва деҳот хизматрасониҳо ба тариқи ғайринақдӣ бо тавассути терминалҳо ба роҳ монда шудааст. аз он ҷумла дар маркази саломатии шаҳрӣ, марказҳои саломатии деҳот посттерминалҳо васл карда шуда ба хизматрасонӣ аз тарафи кормандон ба тариқи ғайринақдӣ ба роҳ монда шудааст.
ҳамин зайл дар шаҳри кони бодом қадам ба қадам ба таври ғайринақдӣ тамоми шаҳрвандону ташкилоту идораҳо гузашта истодаанд. با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه بلجوان بنیاد و از نوسازی 277 انشاءات تعیینات گوناگون به نقشه گرفته شده است. با اطلاع مسئولان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی تا امروز از تعداد عمومی انشاءات 92 عدد آن به استفاده داده شده است و در انشاءات باقی مانده کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارند. از رفت کارهای آبادانی و بنیادکاری در این ناحیه دوردست کشور همکارانمان گزارش می‌دهند. дар ноҳияи балҷувон чун дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар баҳри истиқболи сазовора 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза пайдо мекунанд. давоми солҳои 2022-2023 ва то моҳи апрели соли ҷорӣ ба ин муносибат дар маркази ноҳия ва ҷамоатҳои деҳот 92 иншоот сохта ба истифода дода шудааст. ҳоло дар маркази ноҳия охирин корҳои сохтмонӣ ва кабудизоркунӣ дар амфитеатр ва боғи истироҳатӣ идома доранд. иншоот аз рӯи нақша ҷорӣ ба истифода дода мешавад. дигар иншооти муҳим ин бинои мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат мебошад ки бунёди он аз соли 2022 оғоз гардида аз рӯи лоиҳа барои ба таҳсил фаро гирифтани 1200 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. фармоишгари иншоот дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва пудрачии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сафоят мебошанд. бино аз 5 қисмат иборат буда 3 ошиёна аст ва 60 нафар сохтмончиён барои сари вақт ва бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ фаъолият доранд. ширкати сохтмонӣ барои сохтмончиён шароити корӣ ва маиширо муҳайё намуда музди меҳнати коргарон сари вақт пардохт карда мешавад, мегӯяд сармуҳандиси ширкат. ҳамин гуна корҳои сохтмонӣ дар бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 идома дорад. бо сабаби норасоии синфхонаҳо ва ба талабот ҷавобгӯ набудани бинои муассиса айни замон сохтмони бинои нав идома дорад ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди истифода қарор дода мешавад. бино ба иттилои шуъбаи меъморӣ ва шаҳрсозии ноҳия бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта ба истифода супоридани 277 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст ва то охири соли 2024 беш аз 70% он мавриди истифода қарор дода мешаванд. ناحیه یاوان یکی از منطقه‌های مهم صنعتی در قسمت جنوبی مملکت دانسته می‌شود. عین حال در این ناحیه بیشتر از 70 کارخانه و کارگاه صنعتی فعالیت دارند که همساله ده‌ها نامگوی محصولات رقابت‌پذیر و عوض کننده صادرات استحصال می‌نمایند. در دایره دستگیری‌های دولتی و جلب سرمایه داخلی و خارجی اقتدار صنعتی این ناحیه همساله افزون می‌گردد. از جریان فعالیت کارخانه‌های صنعتی ناحیه یاوان همکاران ما گزارش می‌دهند. дар ноҳияи ёвони вилояти хатлон 54 адад корхона ва коргоҳи хурду бузург мавҷуд аст ки аз он 48 ададаш фаъолияти пурсамар дорад ва дар ин корхона ва коргоҳҳои истеҳсолӣ 70 номгӯи молу маҳсулоти саноатӣ истеҳсол гардида дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ инчунин ба хориҷи кишвар низ содирот мегарданд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ваҳда текстили ноҳияи ёвон бо васлу насби дастгоҳҳои ҳозиразамон ба истеҳсоли дастпӯшакҳои бофташудаи сохтмонӣ машғул аст. иқтидори истеҳсолии коргоҳи мазкур дар як шабонарӯз зиёда аз 25 000 ҷуфт дастпӯшакҳои бофташудаи сохтмониро ташкил дода сифати маҳсулот ба талаботи стандарти давлатӣ ҷавобгӯ аст. зарнигор бадриддинова давоми 3 моҳ мешавад ки дар корхонаи мазкур ба ҳайси коргари қаторӣ фаъолият дорад. ӯ аллакай ҳама нозикиҳои кори дастгоҳҳои дастпӯшакдӯзиро пурра омӯхта метавонад бо васлу насби риштаҳо корашро бо ин технологияи насли нав хуб анҷом диҳад. ҳамарӯза дар мошинаҳо дастпӯшакҳои кори мебарорем. ҳар кор ришташа нигоҳ мекунӣ, резинша нигоҳ мекунӣ, ҷинҷаки вайра нигоҳ мекунӣ ки дастпӯшакҳо корношоям наброяд. کارمان کاری وزنی است، کاری سبک است و معاشی خوب تامینیم. در مدت روز یک بار خوراک گرم میتیم. خب شد که هر خیلی کارخانه ها هست، ما زنای خورشی صاحب کار هستیم. این یک طرفی وزنی اوله دستگیری کردن ما زنها میشود. هم صاحب کسب و هنر هستیم، هم صاحب معاشی خوب هستیم. ما میتونیم مکانیک کار میکنیم. وقتی که همیو کلید میشه، یکم شوبان شه، یکم نایچه شه میشکنه.
همه ما سوز میکنیم. این اولی این خاندگی رشتهش میگذرونه. این خودش همه چیز که من میشوه کار نمیکنه میپرتویه. اینجا خودی همو خاندگی که رشته یا که رزینکه همو کده میبروره، خودش میبروره نشانش میتیه. وقتی که را گذراندی بود سرش میتی کار میکنه. اینجا دو نمود رشته میرود یا دو رزینکه میرود یا تاش برای جای چی پرچاتکی میرود این سرخش که باشه برای محکم کردنی پرچاتکی است. کار به نهایت آسان است. ما تیچنی همی یک ماه دا او مختم همی کارا از مختصی خطایی علی زمان 113 اپاراتی دست کوچک براری است. ما اولا از جناب عالی می‌نت داریم که جوانای صاحب کار دستگیری میکنن، صاحب کارخانه های خوب، صاحب من همه شرایط های خوب کار کرده در وطن خود ما خوش خرسند هستیم. ای دیگه دولت زیاد نمیشود. همزمان در قسمت دیگری کارخانه مذکور استحصال 1400 نمود رشته رنگه برآورده شده است. با اطلاع مسئولین کارخانه طبق فرمایش میزاجان از این نمود محصولات استحصالیش میتواند در یک ماه 450 تا 1000 تن مال و محصولات تولید کرده طلبات بازار داخلی را قانع سازد. تجهیزات های وارد شده در منطقه بی‌نظیر بوده قابلیت استحصال محصولات صفتی بلند را دارا میباشند. همین است که محصولات کارخانه صفتا خوب و رقابت پذیر استحصال شده 80% محصولات به بازارهای کشورهای خارجی صادرات کرده می شود. این زمان در جمعیت دارای مسئولیت محدودی وحدت تکستیل نزدیک 50 نفر ساکنان محلی با جای کار دائمی تامین بوده. اکثریتشان زنان خانه‌نشین است که در یک مدت کوتاه با آموزش دستگاه‌های معاصر متخصص ساحه گردیده فعالیت می‌نمایند و مسئولین کارخانه برای کارمندان شرایط خوب مساعده کاری فراهم آورده است. 5 سال شد من در این ساحه کار میکنم. با سری وقت اولی که معاشم تامینم. ما رشته‌مون سر میتیم. هر یک رشته ما 1 کیلوگرم میروه. وقتی 1 کیلو شد اپاراتی ما خودش مند میشه. ما همین رو میچینیم با دویم پتاکمون سر میتیم. همین خیلی ما تا بگه 8 ریز 6 ریز میزنه میگیریم. ما همین رشته خان در جای ما پایان میره با پخته تیار میشه. ما همین دو اسمین کار میکنیم. 8 ساعتی کاری ما ساعت 8 کار قبول میکنیم. ساعتی 5 بیگا کار بود میشه. اسمینی ساعتی 5 میاد تا ساعت 12 شو کار میکنه. سالیانی زیاد است که کارخانه استحصالی در اساس دستور و سپارش‌های بواسطه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با تشبث صاحبکار وطنی بنیاد گردیده. مقصد از تأسیس دادن آن تا حد نهایی کارکرد نمودن اشیای خام محلی با شغل دائمی تامین کردن اهالی و تقویت بخشیدن اقتدار صادراتی مملکت و مساعدت به هدف چهارم استراتژی صنعت کنونی با سرعت کشور ارزیابی می‌گردد. بخش تندرستی در جمهوری تاجیکستان همچون یک جزء مهم سیاست اجتماعی رو به رشد دارد. این حالت را بنیاد و برقرارسازی صدها مؤسسه معاصر تندرستی، جیازاندن آنها با دستگاه‌های پیشرفته صحوی، طبابت و معالجه و موفقانه گذراندن دشوارترین جراحی‌ها ثابت می‌سازد. همین است که دوام چند سال اخیر تعداد کارافتادگان جهت به خارج سفر کردن به خاطر طبابت این یا آن بیماری به مراتب کاهش یافته است. حالا توجه کنید به شرح خبرنگاران ما در همین خصوص. соҳаи тандурустӣ дар ҷумҳурӣ рушди бемайлон дорад. Инро метавон дар рақамҳои омории соҳа хулоса кард. Тибқи нишондодҳои омории Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, танҳо давоми 3 моҳи соли ҷорӣ дар кишвар 23 муассисаи тандурустӣ сохта ба истифода дода шуда ба маблағи умумии 84 миллион 436 ҳазор сомонӣ навтарин таҷҳизоти тиббӣ дастраси муассисаҳои тиббии мамлакат гардонида шудааст. вобаста ба рушди бемайлони соҳа табибони муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии ҷарроҳии дилу рако соли 2024 амалиёти наверо дар ракои хунгард анҷом доданд. ин амалиётро табибон бо истифода аз дастгоҳи ангиоҷет амалӣ карданд. вазифаи асосии ин дастгоҳ аз он иборат аст ки бе буриши бадани бемор, бе истифода аз беҳискунии умумӣ тавассути пунксия ё ин ки шикоф кардани раги хунгард, найчаи ин дастгоҳ ки қисми асосии ин дастгоҳ мебошад
ба ҳамон мавзеи баста шудаи шараён ё варид бурда мерасонад. баъд аз он ин найчаки дорои ду шикофӣ мебошад. тавассути шикофи аввал бо таҳти фишори бениҳоят баланд маҳлул фиристода мешавад ба гирду атрофи ҳамон хунҳои лахташуда. баъд аз он ки он хунҳои лахташудае ки шараёнро бастаанд мулоим карда мешавад, тавассути шикофи дигар бошад, бо истифода аз фишори манфӣ ки ин дастгоҳ доро мебошад, ин лахтаҳои хун кашида гирифта шуда раги хунгард гузариши раги хунгард барқарор карда мешавад. амалиёти ҷадиди дигаре ки табибони ин муассисаи тибби соли 2024 анҷом доданд ҷарроҳии эндоскопӣ бо усули буриш мебошад. қаблан ин гуна амалиёти ҷарроҳӣ бо усули анъанавӣ дар ҷумҳурӣ гузаронида мешуд. бемории ахалазия када, яъне ҳангоми ин беморӣ қисми гузариш сурхда ва меъда танг шуда бемор аз хӯрокхӯрӣ мемонад ва ҳангоми хӯрок хӯрдан қайдкунӣ, яъне парто беморро азият метиҳад. имрӯз мо бо усули бебуриш аз даҳон даромада пардаи лӯобиро кушода, ин пардаи зери лӯобиро кушода мушакҳое ки қисми сурххӯрда ва меъда гузаришро сахт маҳкам карданд, онҳоро бурида ва дар қисми лӯоби сурххӯрда бо клипсо маҳкам мекунем. ҳангоми амалиёти ҷарроҳии эндоскопӣ бемор муддати як шабонарӯз дар беморхона истода, баъд як шабонарӯз ба хона рухсатӣ мешавад. бо истифода аз шароиту имконоти хуби соҳа пайравони сино дар мамлакат пайваста кӯшиш мекунанд ки роҳу усулҳои нави ташхису табобатро ба беморон пешниҳод кунанд. инро метавон дар амалӣ кардани аввалин ҷарроҳии эндоскопӣ барои нафароне ки мушкили нафастангӣ доранд хулоса кард. ин ҷарроҳӣ аз ҷониби табибони маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси сина гузаронида шуд. ба иттилои масъулин пештар шаҳрвандон барои анҷом додани чунин ҷарроҳӣ ба хориҷи кишвар сафар мекарданд. گپ میزدی نفس خیلی نفس میکشیدی و دیسنیسه یک اتش برماردن نمیتونستیم. баландбардоштани малакаи касбӣ ва табодули таҷриба дар кишварҳои хориж ба табибони кишвар имкон дод ки амалиёти мушкилу ташхису табобатро дар мамлакат амалӣ намоянд. мавриди зикри хос аст ки дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 150 нафар мутахассисони риштаҳои гуногуни тиб бо мақсади мубодилаи таҷриба бо ҳамтоёни худ ва ворид намудани усулҳои нави ташхису табобат ба хориҷи кишвар фиристода шудаанд. боғдорӣ шуғли асосии сокинони ноҳияи лахш мебошад, зеро обу хок ва боду ҳавои ин мавзе ба нашъунамои ниҳолҳои гуногун, махсусан намудҳои себ хеле мувофиқ буда ҳосили хуб ба бор меоранд. боғдорони ноҳия низ дар ин самт таҷрибаи бисёрсола дошта дар майдонҳои васеъ дарахтони ба иқлими минтақа мувофиқро парвариш мекунанд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони минтақавии мо. боғдорие ки аз соҳаи асосии кишоварзии ноҳияи лахш ба ҳисоб рафта таъминоти аҳолӣ бо узуқаворӣ, афзун гардондани имконотҳои содиротии ноҳия ва ба кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ мусоидат менамояд. иқлими ноҳия имкон медиҳад ки майдони боғот аз ҳисоби ниҳолҳои серҳосил зиёд гардида талаботи аҳолӣ ба меваи тару тоза таъмин карда шавад. дар ҷамоати деҳоти пилдун як хоҷагии давлатӣ ниҳолпарари ва хоб ки дар тавозуни хоҷагии давлатии ҷанибои қамаров 165 гектор заминҳои боғ, ниҳол парварӣ ва умуман кишоварзӣ вуҷуд дорад ки манач хеле ки мо шумо шоҳид ҳастем дар ҳозир имсол дар шароити бисёр хуб омадагия дар ноҳияи мо. иқлими ноҳия имкон медиҳад ки майдони боғот аз ҳисоби ниҳолҳои серҳосил зиёд гардад. дуруст ба роҳ мондани муҳофизати боғот аз касалиҳо ва ҳашаратҳои зараррасон боиси баланд шудани ҳосилнокӣ ва зиёд шудани истеҳсоли мева дар ноҳия гардидааст. аз ҳамин даромади ҳамин соф дар хона зиёда аз 25 000 сомон даромади соф ба хона гирифтам. соли гузашта имсол бо танз зиёда зоид кардагим. ҳаракат менем ки имсол мо аз ҳамин ниҳол даромади соф барое ки соли оянда нағз шид, имсол бо ҳаракат менем ки зоида нағз гирем. дона райчо овардагим, донаи нурута
که به طلبات ناحیه جرگتال وادی رشت ما طلبات جواب میده. نه که خیلی که دیده همین دنیایی که من شوندگی ما زنده زیاده نه کم از 5000 نهالی سه بای قریب 10000 نهالی نوکای چند نمودیگه شفتولی پیشپزک که همه این وجود میتونه که به بازار بری. با این مقصد خوجگیداران با استفاده از اصولهای نوی باغداری بهر به دست آوردن حاصل فراوان زحمت کشیده بعد این وسیله در تامین امنیت اوضاع کشور سهمی مناسب میگذارند. بینندگان گرامی، این بود خبرهای 7 روز اخیر که توسط برنامه اطلاعاتی و تحلیلی جنبستی هفته منظورتان نمودیم. برای هفته آینده به شما برای کامیابی تمنا داریم. سلامت باشید.